Кредит ба картаи алиф ба корти салом. Аксияи калонтарини хидмона сар метем бародаро. Свети сабз дора, свети нахели молочни дора, свети кабуд дора бародаро. И скутеро 4 та аккумуляторой инам хели якм сорти number 1 дора ки дар Хитой номер 1 места аккумуляторо. Ада дига модель скутеро ё нархошон дига ҳай. Размери 16 ҳастай калон. Дискои престижка LED дора бародаро ки шавда зур рӯшанӣ мекунад фарош. Метони барои падарта бигири якта масҷид меравад дар ҳаққи ду мекунад корот бо ранги дига мегирад. Иҷа инаи фирмаи Дракон ҳастае ки 5 аккумулятораи мотор 500 ватта мешавад. Баъд иҷа бародаро инаи самокатодам аксия рафтесай. Баъд инаи скутеро касе ки хонааш дар раҳои безебаи адираи падиёмай 6 аккумулятораи дугадори бақувват тормозои маслинияи вакуумӣ мешавад. Суроғаи мағозаи мо бародаро гипразем чари душанбе гипразем самира медурен як 50 метр рӯ парӯи масҷид. Рӯ парӯи масҷид магазини Федбайк TG плакатмон дар берун задагӣ аст. Метонем биёед ай магазинам харидорӣ намоед. Кредит ба картаи алиф ба корти салом. Салом алайкум бародарои азиз, бори навмон омад 3-4 расветка дора сифатҳои беҳтаринаш омадагиай аккумуляторои оригинал кати аксияи калонтарини хидмона сар метем бародаро. мо шумо даҳози абзор карда полни маълумот метем дар борашон. Бо диққат видеоро нагзаронда тамошо кунед, ай нарх навош бохабар шавед. Бародаро ин модело дора свети сабз дора, свети нахели молочни дора, свети кабуд дора. Се расветка дора ин фирма бародаро, 4 та калид дора ки дуташ ай зажигания, дуташ ай замоки секретни дора. Намхе калидша мемонед дар иҷа. Як рук то метиҳем заводид меша, экранашда иҷа нишон метиҳад 100%, 75, 50, 25%, уровни зарядша нишон метиҳад. Як руига то метиҳем, фарош гирён мешавад. Фарои LED дора бародаро ки шавда зур рӯшанӣ мекунад фарош. Дута тормоз дора пеши қафо, дута боковой дора. Ина иҷа да сабад дора ки якта оина ҳай комплект шуда, ина ида зарядмонакшай, ина ида педалошай, дута педали дига дора қатиш. ҳозир ма шумо да нишон метиҳем ки чӣ хел заряд мемонад ида. Ина иҷа ҷо дора, специална ҷо дора ки ина иҷа да мезаненаш. Ина иҷа лампочка зарядмонак уже савз гирон шид. Вақте ки ира дар свет мезанен, иҷа сирх гирон меша. Сирх ки гирон шид, значит заряд рафтеста и автоматически хича мепартояд. Ягон ҷои қиндӣ надора. Ҳамин света заден, 6-7 соат заряд гирифт, хича мепартояд. Баъд бародаро иҷа мотори 350 ватта дора ки айрӯи 40-45 мерава, 3 скорост дора. 1, 2, 3 скорост дора. айрӯи 45 мерава. Иҷа педалам дора ки педалоша мечаспонен, педал кати ранги великай мекунен. Дута амортизатори ба қувват дора. Якта ҷои нишасти дига барои пассажир дора. Иҷа стопи қафорам дар гирон мешавад. Баъд ногуфта намонад ки иҷа калид дора бародаро, дутаи дига. Ина иҷа да параи балонашда секретни замок дора. Агар ягон масҷид магазин медурен, инами хел як рук то метиҳен, балон блокировка мешавад, намерава. Бо ай масҷид биромаден, инами хел ҳуй када, ҳай када рафтан мегирен. Баъд иҷа ҷои аккумуляторош ҳозир ма шумо да абзор када нишон метиҳем. Ба калид ҳуй мешавад бародаро. Инами калид кати ҳуй мекунен. 4 та аккумуляторои якм сорти оригинали номер 1 ай аккумуляторош. Number 1. Аккумуляторои сабз. Шумо метавонед бародаро ба дили пир заказ кунен. Доставкотона иншоалло сари вақт роӣ мекунем. Ҳама шаҳру ноҳиё доставка ҳастад. ҳамада нархи интересни бародаро. Нарх 2600 буд, 2300 сомон аксия бародаро. 2300 сомон. Хато накунед. 2300 сомон аксия, доставка ройгон, бесплатна. То ҷое ки таксиётон ай душанбе мераванд, то ҳамун ноҳиётонам роӣ мекунем. Доставка без сумай бародаро. метони барои падарта бигири якта масҷид меравад, дар ҳаққи ду мекунад, корот бо ранги дига мегирад. метони ба бачата заказ кунӣ, бародарои ғариб номерои WhatsApp дар рӯи экран мемонам. метонед шуморам дар WhatsApp мо муроҷиат кунед, заказ кунед, мо доставка роӣ мекунем. То ҳамон адресҳои гуфтагитона қабул мекунем пеш таксиётон. бародаро и скутеро 4 та аккумуляторои инам хели якм сорти number 1 дора ки дар Хитой номер 1 места аккумуляторо. качества ай ҳама зуруш баъд вазбина. 4 та инам хели аккумулятор дора. 12 волтаи оригинал ай. 30-40 километр мегарда ба як заряди мондагӣ. метонед ба дили пир заказ кунед бародаро. доставкаотона сари вақт бор карда таксиёда то ноҳиётона роӣ мекунем. доставка без сумай.
нарх 2300 сомон нархи аксия бародаро. ана иҷоз мерем абзор када дига модел скутерра ё нархошон дига ҳай. размери 16 ҳастай калон. дискои престижкати размери 16. ана нархи боша 2900 сомон. Доставкаш кати поворотник дора, пун дора, калид дора, экран дора ки ҳамаша нишон метиҳад. бо ҳамира дорем размери 14 шад 2600 сомон. Инам 4 аккумулятори оригинал. баъд иҷа дорем бародаро инаи модел омадагиай. инаи модело ё 4 аккумулятори 20 ампераи калонтар мешаванд ё 2900 сомон нархиш доставкаш кати. инаи модел омадагиай 4 аккумулятори 20 ампера, экрани планшет, фарои LED кати, поворотник, ҳам хеле чизо дора бародаро. ин нархиш боша 3200 сомон. баъд иҷа инаи фирмаи Дракон ҳастае ки 5 аккумулятори мотор 500 ватта мешавад. онам хе экран дора, экрани планшети заводид меша. иҷа ҳамаша нишон метиҳад сифроша айрӯи чанд меравад, чанд километр мегарда. се скорост дора ирам 60-70 километр ба як заряд мегарда. нархи 3800 сомон 5 аккумулятора. баъд иҷа бародаро инаи самокатодам аксия рафтесай 1800 сомон. инаи самокато 30 километр мегарда. сета режим вождени дора. Экоспорт як режими дигарам бо дорам иҷа. баъд инаи скутеро касе ки хонааш дар раҳои безебаи адираи падёмай 6 аккумулятораи дугадори бақувват, тормозои маслинияи вакуумӣ меша маслакатияй. баъд анам хе диски калон дора. падём мадиёмода ба ҳазир мебура мерава падёмои калонда. чотка ҳайда кашишиш моторш 1300 ватта ҳай. як зарядиш мемони 70-80 километр мегарда. баъд бори нав омадаги бародаро размерои 20 омадагиай. балоношон 20 ё 5 та аккумулятори калони 20 ампера дора ки ба як заряд 70 километр мегарда. ёрам ҳам хеле экрандор, полни нишон метиҳад айрӯи чанд рафтесай. зарядша нишон метиҳад уро инча фарои LED. иҷа телефон монак дора. нархи боша бародаро 4500 сомон доставкаш кати. баъд инаи скутери ки RC инам нав омадагияка. инам качествоаш хубай. ин мешава 5 аккумулятора. нархи боша 4300 сомон. инам ҳама хел экрани калон дора, тормозош маслакати, сифаташ гарениай. суроғаи мағозаи мо бародаро Гипразем, шаҳри Душанбе Гипразем, Самира медурен як 50 метр рӯпарӯи масҷид магазини Fedbike TG плакатмон дар берун задагиай. метавонед биёед ай магазинам харидорӣ намоед. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.